салом дӯстон, ҳамаи чиз дар ҳаёт тағйирёбанда аст. Чанд моҳ пеш дар бораи ҷудо шудани Челси ва Роман Абрамович ҳатто андеша кардан ҳам душвор буд. Вале ин ҳолат метавонад рух бидиҳад. Эҳтимоли он дақиқа баъд дақиқа бештар мешавад. Тасаввур кунед ки рӯзи шанбе сармоядори рус бо ҳамаи роҳҳои мавҷуд буда мехост Челсиро нигоҳ бидорад. Аммо ӯ дарк намуд ки санксияҳо нисбати ӯ метавонанд хеле ҷиддӣ бошад. Нафасу қафаси Романро хеле танг кардан ва ӯ маҷбур аст ки дар бораи фурӯхтани дастаи шаҳри Лондон биандешад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, ин видео бо ёрии ширкати 1x сохта шудааст. Дар он ҷамовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. фурӯхта шудани Челси аниқ аст. Инро Роман Абрамович худаш эълон кард. Дар саҳифаҳои иҷтимоии соҳибмулки рус омадааст: мехоҳам ба ҳамаи овозҳое ки дар васоити ахбори оммат таи чанд рӯзи ахир пайдо шуданд нуқта гузорам. тавре пештар гуфтам, қарорҳои ман ҳамеша бо дар назардошти аҳдофи даста қабул мешуданд. Дар мадди аввал ҳамеша клуб меистод. дар шароити имрӯза ман ба қароре омадам ки Челсиро фурӯшам. ба фикри ман ин ба нафъи клуб, кормандон, сармоягузорон ва тамоми мухлисон аст. фурӯши клуб кори як-ду рӯз нахоҳад буд. мо мехоҳем қадам ба қадам ба ин натиҷа бирасем. ман аз клуб пардохт кардани ягон қарзро талаб нахоҳам кард. барои ман Челси ягон бор бизнес ва ба даст овардани маблағ ҳисоб намешуд. ин ҳамеша муҳаббат ва садоқати ман ба футбол буд. умедворам ки имконияти пайдо кардан метавонам то ба Стенфорд Бриҷ рафта бо ҳамагон шахсан падруд гӯям. узви Челси будан бароям мояи ифтихор маҳсуб мешуд. Челси ва футболбозони он дар қалби ман ҷои абадӣ доранд, навиштааст Абрамович. мо ҳамаи гапҳои яке аз президентҳои муваффақи футболи муосирро ин ҷо наовардем. танҳо суханҳои асосии сармоядори русро ба шумо пешниҳод намудем. гапи асосӣ барои Челси дар ин ҷо бахшидани қарзҳои клуб мебошад. Челси аз Абрамович 1.5 миллиард фунт қарздор буд. харидорони Челси аллакай пайдо шуданд. Абрамович ҳамаи пешниҳодҳоро қабул карда ба хулосаи аниқ хоҳад омад. Абрамович умед дорад ки аз фурӯхтани клуб таги 4 миллиард ба даст меорад ва аммо ин маблағҳо ба ҷайби Роман нахоҳанд рафт. ӯ аллакай дастур додааст ки фонди хайравӣ ташкил карда шавад. ҳамаи маблағҳо аз фурӯши дастаи шаҳри Лондон ба ин фонд мераванд. пули ба дастомада бояд барои кӯмак ба Украина истифода шавад. бале, шумо дуруст пай бурдед. Рома ба Украина кӯмак хоҳад кард. дар ин бора худи Роман Абрамович дар изҳороташ гуфтааст: метавон гуфт ки як эпоха паси сар мешавад. Абрамович ва пулҳои ӯ Челсиро ба қуллаҳои баландтарин расонданд. ягона ҷоизае ки Челси дар замони ӯ надошт, ин чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳо буд ки як моҳ пеш дастаи шаҳри Лондон онро ҳам пас аз ғалаба бар Палмерес аз худ кард. легионерони дастои Русия яке пушти ҳам мусобиқаҳои футболи ин кишварро тарк мекунанд. рӯзтарӯз сафи чунин бозингарон афзун мешаванд. то ҳамин дам зиёда аз 20 нафар клубҳои Русияро тарк карданд. гап на танҳо сари футболбозон меравад. ҳамчунин мутахассисон, мураббиён ва аналитикон борҳояшонро ҷамъ карда аз Русия рафта истодаанд. биёед ин рӯйхатро аз дастҳои машҳуртарин то клубҳои таҳхонаи футболи Русия бинем. Зенит ва Ярослав Ракитский ба қарори қатъ кардани шартнома омаданд. мураббии дастаи Динамо Андрей Воронин тарки даста намуд. чечениҳо ҳам ба дастаҳои Украина ҳамроҳ ҳастанд. аз дастаи Ахмад мураббии Станислав Гончаренко ва физиотерапевт Павел Дубко рафтанд. ниҳоятгари ин тим Артём Палярус то ҳол дар сафи дастаи шаҳри Грозний аст, вале ӯ ҳам аллакай ба роҳбарияти бошгоҳ хабар додааст ки қарордодашро бо даста қатъ мекунад. аз Краснодар нафари асосӣ рафт. гап сари сармураббии ин тим Даниэл Фарке меравад ки таҷрибаи кор дар Премер-лигаи Англияро дорад. дар баробари ӯ ёваронаш Эдмунд Ример, Крис Домомгала, Кристофер Ҷон бо шаҳри офтобии Русия хайрухуш карданд. дар бораи бозингарон хабари расмӣ нест, аммо тибқи иттилои ахир Криховяк ҳамаи легионерони дастаро тавсия додааст ки бо ӯ бираванд ва онҳо розигии худро додаанд. сармураббии Локомотив Маркус Гиздол ва мураббии ин тим Зилсбред Луц сафи роҳи оҳаничиёнро тарк намуданд. бозингари ин тим Пабло шартномаашро бо даста қатъ кард. аз Урал Ярослав Гадзюр ва Денис Кулаков рафтанд. ҳамаи легионерони Сочи ки 8 нафар буданд ба даста падруд гуфтанд.
чандин мутахассисон ва бозингарон тарки дивизиони дуюми Русия ФНЛ карданд. Қисми бештари онҳо аз тими Акрон мебошанд. Аз СК хабар аст Дмитрий Литвин рафт. Дар баробари ин дар чандин бошгоҳи дигар футболбозон ва мураббиён дар дами рафтан ҳастанд. Танҳо чандин корҳо ки вобаста ба ҳуҷҷатҳо мебошад ҳал кардан лозим асту халос. Акнун дар Русия метавонанд дар бораи маҳдудияти легионерон дар ғам нахӯранд. Ҳеҷ кас аз бозингарони хориҷӣ дар Русия намемонад. Акнун навбати мутахассисон ва футболбозони рус аст. Ку бинем онҳо бе хориҷиҳо ба чӣ қодиранд. Аз байни рафтагиҳо барои Нобуа метавон дилпур буд. Ӯ баъд аз анҷоми ҳамаи ин бесарусомониҳо боз ба чемпионати Русия баргашта дар нафақаам ин ҷо аз дигарон беҳтар бозӣ хоҳад кард. Абдурозиқи тоҷикро акнун мо дар саҳифаҳои инстаграми футболбозони саршиноси олам мебинем. Чанд рӯз пеш дар шаҳри Манчестер бо иштироки дастаи мезбон ва Уотфорд рақобати навбатии мусобиқаи футболи Англия баргузор гардид. Қабл аз ин дидори аудиторияи тоҷики Инстаграм аз сторизи Абду фаҳмиданд ки ӯ дар шаҳри Манчестер қарор дорад ва дар пеши Олд Траффорд навори видеои партов. Пеш аз оғози рақобат бошад, Абдурозиқ бо истироҳои асосии МЮ акс гирифт. Ҳама ба суоле дода мешуданд ки оё Абдурозиқ бо Криштиану Роналдо сурат мегирад ё ин ки не. Пас аз чанд лаҳза дар инстаграми Абдурозиқ акс бо ҳамлагари машҳуртарини Португалӣ ва олам Роналдо пайдо шуд. Пас он бошад Абдурозиқ акси худро бо Пол Погба нашр кард. Дар гурӯҳи Манчестер Юнайтед дарҳол сурати Криштиану ва Абдурозиқ пайдо гардид. Саҳифаи расмии инстаграми Манчестер Юнайтед бо навиштаҷоти Абдурозиқ бо идолаш вохӯрд ин аксро гузошт. Ин рӯйдодҳоро маҷаллаҳои англис бетаваҷҷӯҳ намонданд. Аз ҷумла рӯзномаи The Sun дар саҳифаи якуми худ акси Роналдо ва Абдурозиқро ҷо дод. Бозии Манчестер Юнайтед ва Уотфорд бо ҳисоби мусовии 0-0 ба анҷом расид. Ҳатто Абдурозиқ бо ҳузури худ ва ба дастаи шаҳри Манчестер кӯмак нарасонд. Баъд аз бозии тоҷики машҳуртарин вақти худро бо Погба ва дӯстонаш гузаронд. Дар сари мези онҳо ҳатто суруди тоҷикӣ хонда шуд. Абдурозиқ то ҳол дар Англия қарор дорад ва боз метавонад бо чандин истироҳои дигар сурат гираду вақти худро хуш гузаронад. Атлетико Мадрид бо ҳамлагарон ва дарвозабонҳо ягон маротиба мушкилӣ надошт. Ҳамеша беҳтаринҳои ин мавқеҳо дар сафи ҳиндувон бозӣ мекарданд. Боз як сафдари сафшикан метавонад ба Атлетико биёяд. Гап сари худи Левандовски меравад. Ҳамлагари 33 солаи полшагӣ дар Бавария ба ҳамаи дастовардҳо расид. Акнун ӯ метавонад қувваи худро дар чемпионатҳои дигар бисанҷад. Қаблан варианти рафтани ӯ ба Реал буд, аммо ин клуб ба ҷавонон таваҷҷӯҳ дорад. Гуфта мешавад ки танҳо як роҳи рафтани футболбози 33 сола ба Мадрид вуҷуд дорад. Инам бошад чиптаи баръакси Фелиш аст. Бозингари ҷавони португалӣ бояд ба Бавария равад. Яъне ин метавонад иваз кардани футболбозон бошад. Мюнхениҳо ба Жоао Фелиш мароғ зоҳир карданд. худи бозингари 22 сола ҳам хоҳиш дорад ки ҳарчи зудтар аз Атлетико равад. Сармураббии мадридиё Диего Симеоне зидди рафтани футболбози португалӣ нест. Фелиш дар мавсими ҷорӣ дар Ла Лига танҳо 3 гол дорад. Левандовски бошад дар 24 бозии Бундеслига 28 гол задааст. ҳамлагари полшагӣ ба муддати чанд мавсим метавонад бозии олиро дар хати ҳамлаи Атлетико кафолат бидиҳад. Ва аммо мағзи масъала ин аст ки худи Левандовски дар формаи беҳтарин қарор дорад ва айни ҳол метавонад дар дастҳои беҳтарин бозӣ кунад. Ба Атлетико баъд аз заиф шудан ҳам рафтан метавонад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.